Ман кофтам баромадам ки рӯзи 25 май бояд рейс шавад. Рейси Душанбе Москва. Душанбе Москва рейс мешавад. Обязательно тайёр шавем. Аз Душанбе ба Москва ҳамун урусое ки монда буданд ҳамунҷа ҳаваи рейса перенесит кардан. Яъне да 25 май да мондан ана ҳамун самолёт мепарад 25 аз Душанбе Москва. Вақте ки самолёти Тоҷикистон мепарад. Барои он ки ҳамун урусое ки овард аз инҷа бояд не менее таги 200 тоҷикро бояд барад обратно ба Тоҷикистон. Барои ҳамон дӯстони азиз, агар шумо ягон боваретон набошад, метавонед телефон кунед, пурсед дар ҳамон Душанбе. чиро ки 25 май обязательно бояд шавад. Урусоя мебиёранд инҷа, аз инҷа бояд тоҷикҳоро баранд. Барои ҳамон дӯстони азиз, яке чӣ шуд тайёр шуда истем ки аз инҷа бояд обратно баранд. Ягона ҳамун Душанбе Москва мебиёрад ва аз Москва сразу бояд парад самолёт. Ба фикрам то инч вақт уже тоҷикҳоро бояд огоҳ